ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи канал. баъри шумо такси масҷид хуҷанд барои шахсиятое ки туда обратно ки ба самти хуҷанд мераванд ва аз самти хуҷанд боз мегаранд бо ин мошин 15 сомон, яъне ки рафту омад 30 сомон мешавад. агар як тараф раванд, агар нархи такси 25 сомон аст. ин такси милик давлат аст. рақамҳои телефон ман дар зери навор мегузорам, метавонед занг занед. туда обратно 15-30 сомон мешавад дӯстон. такси Зафира. метавонед занг занед, аз дари хонатон мебаранд то шаҳра, аз шаҳр боз мегардонанд дӯсто. агарчи ақадар реклами воҳимаам накардам, не ки метавонед занг занеду заказ ме таксира. такси бо нархи дастрас.